китоби навбатӣ ки дар саҳифаи 1000 китоб маълумот медиҳем, ин аҷаб шаҳри дилораи Душанбе. Боқӣ Раҳимзода. аҷаб шаҳри дилораи Душанбе китоби шашум дар силсила китобҳои сисолагии Истиқлолият аст. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2019 нашр шудааст. китоб аз 240 саҳифа, яъне 15 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои дарунии китоб якранг буда, муқовааш ранга мебошад. китоб бо сифати аъло дар матбаъаи ҷамъиятии савуми пӯшидаи ганҷи нашриёт бо теъдоди 10,000 нусха чоп шудааст. дар китоби пешниҳодшаванда беҳтарин эҷодиёти бадиии дилангези шоири халқии Тоҷикистон ва маҳбуби дили ҳамагон Боқӣ Раҳимзода гирд оварда шуда. назми сеҳрангези шоир бозгӯкунандаи меҳру муҳаббати саршори ӯ ба Тоҷикистон ва мардуми он. табиати зебову нотакрори диёр аст. инчунин чандин шеър дар таронуми ишқи поки инсонӣ суруда шудаанд, ки хеле самимӣ ва зебо мебошад. дар китоб аз осори Насрии Раҳимзода чандин ҳикояҳои шавқовар низ оварда шудаанд, ки баёнгари истеъдоди хосаи адиб дар ин соҳаи адабиёт мебошад. Боқӣ Раҳимзода 15 майи соли 1910 дар деҳаи Сорбоғи ноҳияи Ғарм ба дунё омада. омӯзишгоҳи омӯзгории Самарқанд ва донишкадаи омӯзгории Душанберо хатм кард. чанде омӯзгор ва аз соли 1948 то вопасии нафас мушовири иттифоқи нависандагон буд. узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон аз соли 1940 барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, шоири халқии Тоҷикистон. Боқӣ Раҳимзода 30 январи соли 1980 аз ҷаҳон даргузашт. ин китоб барои онҳое ки мехоҳанд ба эҷодиёти Боқӣ Раҳимзода шиносоӣ пайдо кунанд дастури хубест. китобро аз мағозаҳои китоб метавонед дастрас намоед. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи китоби аҷаб шаҳри дилораи Душанбе Боқӣ Раҳимзода. новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст. зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст, ин китоб мебошад. китоб хонед ва бо мо бошед. пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед. хайр дӯстони азиз, то нашри навбатии саҳифаи 1000 китоб.